Салом алейкум да ҳама подписчикои канали Upload TG хубе созои бародаро. Гап нест одамое ки дастгирӣ мекунед, подписатсия мекунед, гапҳои беҳтарин менависед, ҳаматон боше. Чӣ гуфтанем? Дар ҳамин комментариҳо бисёр савол шуд ки рейсое ки Уралский сар додагиай ва рейсое ки СМ сар додагиай, самолётое ки ай Тоҷикистон, ай Гулоб, ай Хуҷанд, ай дигар шаҳрҳо, мақсад ай Тоҷикистон мепаранд, дигар шаҳрҳои Россия. Ҳамиҳо рейсҳои прямоянд ва одамое ки билет харидагианд чиқали мешаванд. То ҷое ки ӯ дафъа видеода гуфта будам, прямоя одамо омада буданд, шахсое ки мақсад яъне билетҳоро гирифта буданд, дар аэропортҳои фур омада буданд, бисёрш гузашта буданд ва ҳозир барои точни кардани ҳамин омадем компания Урал пурсидем. Компания Урал мега ки одамое ки меоянд основания рейсе ки меоянд мега Тоҷикистон рейсе ки меоянд основания кардиям, яъне ки шарт меоянд бародаро барои ҳамун пурсидем одамое ки меоянд основания надоранд чӣ гап мешавад. Мега ки агар билета харида бошанд биёянд дар инҷа депортшон мекунанд, обратно роҳишон мекунанд, 5 сола депортшон мекунанд, обратно роҳишон мекунанд. Ира мега худаш компания Урал ки ҳозир пурсидем ва як самолёте ки омада буд 40 одама гардонданд, депортшон карданд, обратно роҳӣ карданд. Барои ҳамун агар одамое ки билет гирифта бошанд, ман намедонам, агар основания дошта боша ягон проблематон намешавад, худ СМ да худ Уралский да. Ва стойка информация ки ҳами аэропорт омаде дада аст, мега ки рейсои прямои Тока, Сомон Айр ва Ютсайр ки рейсои прямои ай Тоҷикистон меоянд. Ва дар бораи СМ ки рафтем кассаша пурсидем, омадем инҷа да пурсидем, ё точно нагуфтам, мега ки агар прямои боша мега прямои боша мега основания дар кор нест, агар третий стран боша мега мақсад пересадка хад биё основания дар корай, агар прямои биё мега основания дар кор нест. Ва шахсоеро ки мепурсем мега ки Тока, Сомон Айр, Ютер прямои меояд. Барои ҳамун одамое ки билет гирифтагианд хай риск мекунанд. Дига аки Уралш мега ки биёянд мега и чартер меоянд мега основания дошта бошанд проблема намешавад. Агар ки биёянд депортшон мекунанд, 5 сола обратно роҳишон мекунанд. СМш мега ки точно нагуфтум, мега агар прямои боша омада метавонанд. Ва буданд одамое ки занг задан ба ҳамин самолёти СМ омада буданд дар дигар шаҳрҳои Россия, занг задан ки гузаштем основания надоштем. Барои ҳам мегӯм ки кадоме ки меояд риск мекунад. Ва дар бораи чӣ маълумотон будем бародаро, як бор гап фаҳмонем то ки ҳар рӯза айдамадед ва рейс ҳаст дар душанбе, ҳар рӯза рейс ҳаст дар душанбе 29600 чартер меяд, соатҳои 1 саат мешавад ва мебинанд ки одам бисёр боша 2 рейс сар метиҳанд ва баъдан ҳар рӯза ошам ҳастанд ки 2 рейс 3 рейс мешавад. Сомон Айр 20 кило багаж, 7 кило ручной, самолёти ош 23 кило багаж, 5 кило ручной. ва шахсоне ки мераванд номрои таксира метемшона ё ки дар ватсапон менависанд, метемшона ки аэропорти ош мегиранд то Хуҷанда 1300 рубл ва аэропорти ва границара гузаштанд то душанбера 1200 рубл мебаранд бародаро. Дар бораи рейсои прямои ӯ тараф оли билетҳоро сар додагӣ нестанд, фақат моҳи апрелия сар доданд ки бародаро гирифтанд. Моҳи майиш дар фурӯш набаромадай бародаро. Ва дар бораи чӣ бигем, видео напартофтем, ростига видео напартофтем, аз сабабе ки як апашка занг зад, ростӣ як хидмат занг зад, камтарак вазъияташ вазбин буда, ҳамуда билет гирифтем. Иншаллоҳ ки ҳамин шавмия пага роҳиш мекунем, бо хичамоли биёя ягон сухан мекуна, мақсад ки айдуми давудави ҳавай будем. ва саволое ки дорем бинависем, иншаллоҳ ки мепурсем, аниқ мекунем, шумо да ҳатман ҷавоб медем.
باشه همتون همین گپی افتاده همین الله